Ҳудуди озодии баён ва дахолат ба ҳаёти хусусӣ аз куҷо мегузарад? Ин аст мавзӯи суҳбати имрӯза, ки мо бо меҳмонон Асомуддин Атоев, раиси Ассотсиатсияи дастраскунандагони интернет, хонум Парвина Ибодова, раиси Фонди ҷамъиятии ташаббуси шаҳрвандии сиёсати интернет, ва ҳуқуқшинос Абдуқаюм Юсуфов, муовини раиси Коллегияи адвокатии Тоҷикистон бо номи Сипар, арзёбӣ хоҳем кард. Ва ман мизбони суҳбати имрӯза Искандари Хоҷа Мирзода ҳастам. Ахиран дар шабакаҳои иҷтимоии Тоҷикистон ва ба вижа Фейсбук навори зоҳиран хусусии як сокини ҷумҳурӣ нашр шуд, ки дар он як марди ришдори побараҳна бо зане равобити маҳрамона дорад. То ҷое ба Радиои Озодӣ маълум шуд, қаҳрамони ин навор телефони мобилашро гум кардааст ва касе, инсоне ки то ҳудуде номаълум аст, он наворро дар интернет ҷой додааст. Мехоҳам ба ин суол ҳуқуқшинос Абдуқаюм Юсуфов ибтидо посух диҳад, ки оё наворгирӣ ва ё пахши чунин навор дар интернет то кадом ҳудуд ҷиноят аст ва ё ин ки то кадом ҳудуд он берун аз чорчӯби Кодекси ҷиноии Тоҷикистон аст. Салому алайкум. Бале, Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 23-юм мукотибот, гуфтугӯҳои телефонӣ, телеграфӣ, инчунин дигар мукотибаҳое, ки ба ғайр аз қонун пешбинӣ кардааст, он ҳолатҳое, ки қонун пешбинӣ кардааст, таъмин менамояд. Аз ҷумла гуфта мешавад, ки ҷамъ овардан, нигоҳ доштан, истифода кардан ва пахш кардани маълумотҳое ба ҳаёти шахсии шахс, инсон дахолат дошта, бе розигии ӯ манъ карда шуда. Ҳамзамон дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 241, ки номи модда чунин аст: ғайриқонунӣ тайёр ва паҳн кардани мавод ё предметҳои порнографӣ. Яъне ҳамон нафаре, ки ин наворро дар интернет ҷой додааст, ин шахс ба амали ҷиноӣ роҳ додааст. Бале, аллакай аз диди қонуни ҷиноӣ, яъне Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон назар кунем, ин амале, ки нисбати он нафар сазовор дидааст, яъне он мавода берозигии вай нафар паҳн кардааст, аллакай ҷиноят аст. Вале дар ҳамин ҷо мехостам Асомуддин Атоев ба мо посух диҳад. Ҳамон шахсе, ки ин наворро ҷой додааст дар интернет, зоҳиран озод амал мекунад дар Фейсбук ва ҳатто баъзе гузоришу мақолаҳои Радиои Озодиро шарҳу тафсир ҳам медиҳад. Як ба андешаи ман, бо дарёфтану ҷустани як нафаре, ки ҳамин наворро дар интернет ҷо додааст, ин мушкилӣ ҳалли худро намеёбад. Мушкилӣ ҳалли худро намеёбад, вале мо дар ёд дорем, ки соли гузашта мустақим ва ё ғайримустақим борҳо ҳодисае рӯй дода буд, ки мақомот расонаҳоро мебастанд, зеро дар он яке аз хонандагон, масалан, комменти, масалан, таҳқиромез мегузошт ва ё шарҳе мегузошт, ки боиси, масалан, ранҷидани ин ва ё он шахс мешуд, ва дар ниҳояти амр ҷазои инро, масалан, тамоми корбарони Фейсбук мебардоштанд. Ва шояд, Парвина Ибодова, шумо, ки сиёсати шаҳрвандии интернетро, барномаҳое ҳам дар ин масъала таҳия кардаед, ягон роҳе, ягон оинномаи ҳадди ақал машваратие дар ин маврид мадди назар доред? Аз оне ки шумо гуфтед, масалан, ташкилоти мо ҳоло ба ин кор шурӯъ карда истодааст, яъне ки мо ҳамроҳӣ бо дӯстону партнёрони худ як одобнома, лоиҳаи одобномаи шаҳрванди электрониро пешниҳод карда истодаем ва Метавонед шумо якду ҷумла ё якду пешниҳоде, ки аз ин оиннома ҳаст, ироа кунед инҷо? Парвин, ман ҳамун файла дорам, лоиҳаи сохташударо. Хуб, шумо ҳам онро ҳамроҳ таҳия доред, барои ҳамин фарқ надорад, албатта. Бале, як гурӯҳи кории махсус бо ташаббуси Шӯро оид ба ТИКи назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад, ки ҳамин лоиҳаро сохтанд. Дар таърихи 24 июн мо баррасии ҳамин, муаррифии ҳамин лоиҳаи навбатиро ва баррасии онро бо ҷамъияти воситаи ахбори омма ва мутахассисони соҳаи технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар ба нақша гирифтаем. Ва бо иҷозати шумо ман муқаддимаша мехонам, ки одобномаи шаҳрванди электронӣ. Мо, аъзои ҷомеаи иттилоотӣ рақамии, одобномаи шаҳрванди электрониро пазируфта, Бар онем, ки меъёрҳои одоби ҳаёти воқеӣ дар ҳаёти виртуалӣ ҳам бояд пурра риоя гарданд. Меъёрҳои ҳамин одобнома ҳам дар муошират бо телефони ҳамроҳ ё мобилӣ дар қавс ва ҳам дар шабакаи умумиҷаҳонии интернет татбиқ мегарданд. Шакли кӯтоҳшудаи номи санади мазкур Этикет аст, ки аз калимаҳои мобикет ва нетикет, ки дар маҷмӯъ одоб ё этикети дастрасӣ ба технологияи иттилоотӣ коммуникатсиониро ифода менамоянд, таркиб ёфтааст. Ташаккур. Хуб, албатта, шахсе ки он наворро дар интернет ҷой додааст, албатта, он ҳам шояд аз ин суханон, аз ин одобу рафтор огаҳ ҳаст, вале он шояд хуб медонистааст, ки қаҳрамони навор марди рӯҳонӣ асту ва ҳатто вақте ки наворро ҳам дар Фейсбук ҷой додааст, муаллифи навор он навишта буд, ки гӯё кадом раҳбарони Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бошад. Ин гуна наворҳо, албатта, дар Ютюб, дар интернет хеле зиёданд ва таваҷҷӯҳи зиёде ҳам ҷалб намекунанд, вале номҳо шояд мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифта буданду ҳатто баъд аз чанд соат ҳам ки навор аз интернет нест шуд, сару садои он то ҳанӯз мондааст. Биёед бубинем, ки рӯҳониён ба ин амал чӣ гуна баҳо медиҳанд. Ҳамкорамон Бароти Юсуфӣ бо имомхатиби деҳаи Саховати ноҳияи Рӯдакӣ Исроил Саидов ҳамсӯҳбат шуд ва муҳтарам Исроил Саидов чунин гуфт: Аввалан, ҳаё бояд, инсон аз Худо шарм дошта бошад. Барои ҳамин бояд дар хилват ҳам ки бошад, бояд инсон як пушти парда бошад. Ин корро тари дар ҳар чиз, мисол, навор гирифта нашавад. Ин як кори беҳад нодуруст аст ва дар шаъни шахсони мусалмон, рӯҳонӣ, ҳама ин як, яъне ки, таъсири баде мерасонад. Аммо боз ҳам имомхатиб аз мақомот хоҳиш кардааст, ки ҳаёти маҳрамонаи ҳамин шахс ва ҳар як шахси дигар ҳам ки бошад, ҳифз гардад ва ҳаддалимкон шахсе ки ин наворро гузоштааст, ба муҷозоти кардааш кашида шавад. Мехостам як моддаи дигари Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки моддаи 144 аст ва ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсӣ ном дорад, қироат кунам, зеро моддаи мазкур аз ду қисм иборат аст ва дар қисми якумаш омада аз ғайриқонунӣ ҷамъ кардан ё паҳн намудани маълумот оид ба ҳаёти шахсӣ, ки сирри шахсӣ ё оилавии шахси дигарро дар бар мегирад, бидуни иҷозати ӯ, ё паҳн кардани чунин маълумот дар баромадҳои оммавӣ, асарҳои бадеӣ, воситаҳои ахбори омма ё шабакаи интернет, агар чунин кирдор бо ғарази шахсӣ ё ҳавасмандии шахсӣ анҷом дода шуда бошад, ба ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрванд зарар расонда бошад, бо корҳои ҳатмӣ ба муҳлати аз 120 то 180 соат ё ҷарима ба андозаи аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё бо корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то як сол ҷазо дода мешавад. Қисми дуюми ҳамин модда: ҳамин кирдорҳое, ки дар қисми якум номбар карда шудааст, аз ҷониби шахс бо истифодаи мақоми хизматиаш анҷом дода шуда бошад, ҷазо ба шакли ҷарима ба андозаи аз 500 то 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё бо корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё бо маҳрум сохтан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 5 сол ҷазо дода мешавад. Бинед, кирдори он нафаре, ки он маводро дар шабакаи интернет ҷойгир кардааст, бо ду моддаи Кодекси ҷиноятӣ бандубаст карда шуданаш мумкин аст. Умедворам, ки ин ҳушдорро муаллифи пахши навор мешунавад. Инҷо масъала ҳам ин аст, ки бисёре аз корбарони Фейсбук, аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ, бахусус ҷавонон, аксҳову наворҳои худро, паёмҳои маҳрамонаи худро дар сомонаҳо мегузоранд ва онҳо имрӯз фикр намекунанд, вале баъд аз 5 сол, 6 сол, вақте ки онҳо ба як вазифаи масъул пешбарӣ мешаванд ва ё ин ки оиладор мехоҳанд, оиладор шаванд, он гаҳ ин масъалаҳо мехезаду мушкили зиёде ба бор меорад. Бале, ба ҷавонон ва умуман ба корбарони шабакаҳои интернету мобилӣ бояд инро гуфт, ки аслан ин шабакаҳо як заминаи ниҳоят озоданд. Ҳар як маълумоте, ки дар он ҷо гузошта мешавад, дастраси бисёриҳо метавонад шуда, агар ҷонибҳо ҳавасманд бошанд, барои дарёфтан бисёр осон дарёфт карда. Бале, Асомиддин, мақсади манам ҳамин аст, ки осон не, оно худашон мегузоранд. Бисёре ин аксҳоро одамон фикр намекунанд, мегузоранду баъд метавонад мушкилӣ рӯ занад. Ҷо додани расме, ки дар он расм ба ҷуз худи, фарз кардем, соҳиби ҳамон расм боз дигарон ҳаст, бояд албатта аз иҷозати дигарон низ гирифта шавад, чунки метавонад боиси мушкилӣ дар ҳаёти ягон нафари дигар гардад. Яъне бисёр бояд тасаввур кард, ки ба мисли ҳаёти воқеӣ аст. Ҳангоме ки шумо ба кӯча мебароед, ба ҷамъият мебароед, ҳама чизе, ки шумо доред, ҳама он кушода аст. Ҳатто мумкин ба назари шумо нанамояд, лекин ҳастанд нафароне, ки ягон камбудии шуморо албатта дарёфт мекунанд. Ин чиз бояд ба назар гирифта шавад. Ва дар баробари ҳамин, худи ҳамин мисоле, ки имрӯз мо сари ӯ баҳс карда истодаем, мисоле, ки наворро дар Фейсбук ҷо додаанд, албатта он нафаре, ки ин наворро ҷо додааст, аз технология бисёр огаҳ аст ва гумон мекунам, ки аз ҳуқуқу аз ҷиҳати ҳуқуқию ғайри қонунӣ будани ҷо додани ҳамон навор низ огаҳ аст. Лек сухан дар бораи боз ҳам заифии ҷомеаи мо меравад, ки ҳамон нафаре, ки инро ҷо додааст, медонад, хуб медонад, ки фарҳанги иттилоотии ҷамъияти мо ниҳоят заиф аст ва ҷо додани ҳамин хел як мавод боиси он мегардад, ки ин мавод ниҳоят маъмул мегардад. Як мисоли дигарам ман дар ҳамин, агар раванд иҷозат биёрам. Бифармоед, бифармоед. Соли гузашта як наворе буд оид ба дар як тӯе, ки дар як деҳаи Тоҷикистон мегузашт, ва дар ҳангоми сурудани суруди ниҳоят бадмазмуни човандоз раққосаҳо бо ҷавонмардону Шумо ба фикрам навори Бобораҷабро дар назар доред. Не, ман ӯро ҳамчун човандоз медонам. Вақте човандоза месарояд, ӯ муаллифаш, сароянда, раққосаҳо мебароянд ва сипас ҷавонмардҳо бо он раққосаҳо рақсҳои бисёр ҳам, ки ҳатто дар Аврупо он рақсҳоро намекунанд ё ки дигар кишварҳои аз нигоҳи, фарз кардем, муносибатҳои маҳрамона ниҳоят пешрафта, ҳатто дар ҳамон кишварҳо ҳам ин чизро намебинед. Лек ҳамин мақсади ман чи аст? Дар давоми дар як муддати кӯтоҳ ин навор дар шабакаи Ютуб навори машҳуртарин шуд. Ва шумо хуб, ҳамаи мо огаҳ ҳастем, ки дар шабака ҳамон мавод, ҳамон материал маъмул мегардад, ки бештар ба ӯ тамошо кунанд. Тамошо кунанд, ӯро кашида гиранд ё ки ба дигар нафар тавсия диҳанд. Яъне ин худ нишондиҳандаи он аст, ки ман вақте соли гузашта, вақте як таҳлили хурдакак гузарондем, ҳангоми ҷустани калимаи човандоз зиёда аз 100 000 зиёда буд, лекин ҳангоми ҷустани ягон калимаи, фарз кардем, академия ё ки илм ё ки ягон пажӯҳиш, вожаи дигаре, ки ба маърифату ба илм тааллуқ аст, мутааллиқ аст, қариб ки ҳудуди ҳазор ҳам, ҳазор нафар, 1000 нафар ҳам муроҷиат накарда буданд. Хонуми Парвина, шумо чӣ мегӯед дар ин бора? Бале, як нуқтаи дигар. Фикр мекунам, ки яке аз проблемаи он, ки ин навор даст ба даст мешаваду ва хеле маъмул мешавад, дар он аст, ки худи воситаҳои ахбори умум онро маъмул мекунанд. Масалан, фарқаш нест, ки ӯ мулло аст дар сабт ё ин ки аз кадом ҳизб асту аз кадом ноҳия асту аз оне ки ӯ мард риш дорад ва ӯро албатта ҳамчун аъзои як ҳизб пешниҳод кардаанду дар тамоми воситаҳои ахбори умум ин навор ҳамчун навор бо як аъзои гурӯҳи кадом ҳизбу бо номи кадом як шахс. Чӣ хеле ки Асомиддин дар аввали суҳбатамон гуфт, проблема он нест, ки он навор, дар он навор ки аст. Проблема дар он аст, ки ҷамъияти мо аз ин ҷиҳат хеле хеле фарсуда аст ва мо бояд ин проблемаро ҳал кунем. Ҳар як бо ҳар як наворе, ки пайдо мешавад, мо мубориза бурда наметавонем. Бовар кунед, ҳар рӯз ин хел наворҳо пешниҳод мешаванд ва хеле маъмул мегарданд. Вале, хонум Парвина, вақте ки мо ҳам ин наворро ошно вақте ки мо ҳам бо ин навор ошно шудем, аввалин фикр ин буд, ки онро нодида гирем. Вале аз тарафи дигар, вақте ки он дар шабакаи иҷтимоӣ нашр шуду онро ҳама диданду шарҳу тафсирам хеле зиёд шуд, як хабари кӯтоҳ Радиои Озодӣ ҳам навишт ва дар як чанд соат ин мақола ба серхонандатарин мақолаи Радиои Озодӣ табдил ёфт ва ҳадди ақал 90 кас ба он шарҳу тафсир гузоштанд ва нодида гирифтани ин масъала ҳам имкон надорад. Масъалаи асосие, ки фикр мекунам, дар ин ҷо матраҳ мешавад, ин аст, ки ҳар як фард, вақте ки ҳаёти маҳрамонаи худро ба навор мегирад ва ё масъалаи хеле нозукро дар телефони мобил ва ё дар кадом шабакаи иҷтимоӣ ҷой медиҳад, ӯ худ бояд фикр кунад, ки чӣ кор карда истодааст. Тоҷикистон давлати дунявӣ асту то он ҷое ки қонун ба инсон иҷозат медиҳад, ҳаёти ӯ маҳрамона аст ва ҳаёти ӯ бояд ҳифз шавад. Фарқ надорад, ки ӯ як шаҳрванди оддӣ аст, як марди ришдор аст, рӯҳонӣ аст, вазир аст, кабир аст ё узви ҳукумат. Ягон шахси алоҳида набояд ба ҳаёти маҳрамонаи ӯ дахолат кунад ва мақомот ҳам ҳаддалимкон то ҷое метавонанд, ҳаёти ӯро бояд ҳимоят кунанд. Мехостам ман дар ин ҷо илова кунам, ки дар ҳақиқат қонун озодии ҳар касро то он дараҷае таъмин менамояд, ки ӯ озодии дигар касро халалдор накунад. Ва дар ҳамин ҷо он нафаре, ки наворро барои худаш ҳам бошад, сабт карда бошад, дар ҳақиқат гуфти бо гуфти шумо ман ҳамфикр ҳастам, ки ӯ бо кадом мақсад онро кардааст. Оё ӯ аз оқибатҳое, ки мин баъд ӯ дастраси дигарон мешаваду ҳамин тариқ ба дар интернет ҷой дода мешаваду оқибатҳои ногузир барои худаш, барои хешовандонаш, барои аҳли хонаводааш мебиёранд, инро фикр карда буд ё накарда буд? Дуруст қайд кардан дар ин ҷо чи Асомиддин, чи Парвина, оиди он ки мо бо ин як навор дар ҳақиқат аз байн бурдани он ё ки чандин наворҳои дигарро аз байн бурдан ё ки комментҳое, ки дар он навишта мешаванд, онҳоро аз байн бурдан, мо фикри ҷомеаро ё ки дар ҷомеа фикронии мардумро оиди ин масъала маҳдуд карда наметавонем. Нафароне ҳастанд, ки ин наворро барои манфиатҳои шахсии худашон, барои ғаразҳои, намедонам, идоравӣ ё ки сиёсии худашон истифода мекунанд. Ва чунони Фарвина дуруст қайд кардан, фарқ надорад, вай аз кадом ҳизб аст, аз кадом равиш аст, аз кадом ҷамъият аст. Он аз ҷамъияти умумии Тоҷикистон аст, барои мардуми Тоҷикистон фарҳанги моро коста мекунад. Мо барои таълиму тарбияи ҷавонон агар чунин таълимотро пешниҳод кунем, ин таълимоти нодуруст аст. Ин фикри шахсии ман аст. Ташаккур. Манам як чи мехостам илова кардан, Искандар, агар Бале. бошад. Вақте ки мо аз технологияҳо истифода мебарем ва имкон дорем, ки аз он чиз, бо ин технология чизе созем, эҷод кунем, дар баробари ҳуқуқ боз бояд фикр кунем, ки масъулияти мо чист. Ва аз ин наворе ки буд, мо агар фарз кардем, худи ҳамун шахсе, ки ин наворро партофтаасту дастгир ҳам нашавад, лекин мо хулосаҳои дар корӣ бароварда метавонем. Хулосаи яке аз хулосаҳо ин буда метавонад, ки бояд чораҳо андешида шаванд барои мустаҳкам намудани фарҳанги иттилоотии мардум, ки дар баробари истифода бурдан аз ин сарчашмаҳо саҳми ҳар як нафари мо зиёд мегардад, ки то кадом андоза ин технологияҳо ба манфиати ҷамъияти мо истифода мешаванд ё ки Ман агар иҷозат бошад, ман суханонро ин хел ҷамъбаст мекунам, суханони шуморо, Асомиддин, ки мо вақте ки бо оташ сару кор дорем, мо метавонем бо оташ хонаи худро сӯзем, хонаи ҳамсояамонро оташ занем, вале бо оташ метавонем хонаи худро гарм кунем ва бо оташ метавонем як ғизо пазем. Ва вобаста ба мо аст, ки мо бо он оташ чӣ кор мекунем, ва хоҳ он интернет аст ва хоҳ чизи дигар бошад. Хонум Парвина, шумо чизе доштед илова? Як барои ҷамъбаст. Дар хотирам, баъд аз он ки шумо гуфтед, ки ин хабар, ки дар пурхондатарин ин акс шуда, инъикос шудааст дар сомонаи шумо, як чизи аҷоиб, ки манам ҳамон комментҳоро, он баҳсҳое, ки хонандагони шумо мекунанд, хондам ва аз нисф зиёдаш як илтимос дошт. Яъне ки на дар бораи он мегуфт, ки масалан ин кори хуб несту ин бо ин як чӣ коре бояд кард, лекин бисёриҳо илтимос мекарданд, ки ҳамон наворро дастраси онҳо гардонанд. Яъне ки бале, онҳо хабар надоштанд. Ва бовар кунед, ман ҳар як дуюм ё сеюм коммент дар бораи ин буд, ки онҳо инро надиданд, илтимос, озодӣ ба онҳо, онҳо дастрас. Ва мутаассифона ин ҳеҷ ҷои пинҳонӣ ҳам надорад. Агар шумо ба телевизионҳои ҷаҳонӣ ҳам назар кунед, ба шабакаҳои ҷаҳонӣ, барномаҳое, ки реалити шоу мегӯянд, яъне аз ҳаёти воқеӣ ҳастанду сиру асрори ҳар оилаву ҳар шахсро нишон медиҳанд, хеле бештар хонандаву шунавандаву бинанда доранд нисбат ба он барномаҳое, ки мову шумо таҳия мекунему навор мегирему дар он суҳбатҳои мо пахш мешаванд. Вале дар ҳар сурат аз меҳмонони суҳбати имрӯза хонум Парвина Ибодова, раиси фонди ҷамъиятии ташаббуси сиёсати шаҳрвандии интернет, аз Асомуддин Атоев, раиси иттиҳодияи дастраскунандагони интернет, ва ҳамчунон Абдуқаюм Юсуфов, ҳуқуқшинос ва муовини раиси ассотсиатсияи адвокатҳои коллегияи адвокатҳои Тоҷикистон бо номи Сипар ибрози сипос мекунам. Ва ҳамчунон аз шумо, шунавандагону бинандагони арҷманд, хеле сипосгузорам, ки дар ин барнома бо мо будед. Худо ҳофизи шумо.